марҳилаи гузариш ба иқтисодиёти бозоргонӣ афзудани талабот ба маҳсулоти табиӣ ва муносибатҳои истеҳсолӣ ба он водор намуд, ки дар баробари дигар бахшҳои муҳим соҳаи занбурпарварӣ низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд ёбад. Бо назардошти он ки 93% ҷумҳуриро кӯҳсор ташкил медиҳад, ин иқлим ва табиати зебо барои ташкил ва парвариш намудани занбури асал қулай мебошад. Дар ин самт дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин соҳаи муҳиму сердаромад ба як бахши рушдёфта табдил ёфт. Айни замон танҳо дар вилояти Суғд 63 000 оилаи занбури асал мавҷуд мебошад ва тибқи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои наздик то ба 100 000 расонида мешавад. Анвар Раҳимов дар баробари касби дуредгарӣ ҳамчунин занбурпарвариро пеша гирифтааст, ки тӯли солҳост ин соҳаро ҳамчун бахши сердаромад ҳисобида баҳри баланд бардоштани сатҳи иқтисодии зиндагии худ ба самгузорӣ ба рушди соҳаи занбурпарварӣ машғул мебошад. Ба гуфти ӯ, айни замон 300 оилаи занбур дорад ва маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва табобатӣ истеҳсолшударо дар ярмарка фурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ, бозорҳо ва фурӯшгоҳҳо пешкаши харидорон менамояд. 300 оилаи занбур дорам. ҳозир дар кони бодом нигоҳ медорем. дар банду басти ҳаминҳо оилам ёрдам метавонам. фарзандо ки менин материалҳои ҳамин сумкачора мехерем, хай чеварот дӯхта метиҳам, келино андохтанаш упаковканаш барои ҳамиҳо келини ёрдам метиҳад, фарзандом ёрдам метиҳам. манҳо яшикошки манҳошки ҳай инҳо санок худам дорам. хай инҳо тарошу инҳошко ман худам мекунам, аз дасти худам мебиёд. вақте холигон бе ҳамиҳои худам мекунам. инҳоша мана келини худам мекунад. ина ман худам ёрдодаги келинам вақташи ёфта ҳамиҳои мекунанд. ҳозир ду намуди асал дорам. як намудаш аз гули пахта, як намудаш аз гули кӯҳистон. асали кӯҳӣ мегӯем, табиӣ. аз ҳамон 5 тон асали пахта дорам. як 4 тон асали кӯҳӣ гирифтам ҳамин сол ба. занбурпарвар Анвар Раҳимов қайд намуд, ки дар чандин ярмаркаҳо дар пойтахту шаҳру ноҳияҳои вилоят рӯзҳои ташрифи меҳмонони хориҷӣ ва дигар чорабиниҳо маҳсулоти худро дар қутӣ ва бастаҳои махсуси чӯбину халтаҳои ороишӣ ва зарфҳои нигаҳдории асал ба намоиш ва фурӯш мегузорад. маврид ба зикр аст, ки захираҳои зиёди растаниҳои асалдиҳии ҷумҳурӣ, ки зиёда аз 4 миллион гектарро ташкил медиҳад, имкон аст дар чунин мавзеъҳо дар баробари асал, мум ва гарди гул истеҳсол карда шавад. ба гуфти табибон, асал яке маҳсулотҳои асосии табобатӣ ба шумор рафта барои пешгирии бемориҳои мавсимӣ, фасли сармо, камхунӣ, баланд бардоштани қобилияти организм, инкишофи мушакҳо ва ором кардани асаб ба беморон таъин карда мешавад. маҳсулоти истеҳсолии оилаи Раҳимовҳо дар кишвар ва хориҷ бо тамғаи асали суғд пешкаши харидорон шудааст ва то имрӯз харидорони худро дар хориҷ низ дорад. дар яман ки иштирок карда будам, аз ҳари рӯз омада будам, асалҳои моя харидорӣ кардам буда, мана махулдорӣ кардам. мана ҳозир бо харидорӣ кардам омадосиям ҳамкорӣ кардам. миқдори занбурро ҳаракат карда зиёд кардосиям. миқдоре ки занбур зиёд шуд, асалам зиёд мешавад, ки барои хориҷа писондам. бо шаҳри Дубай ҳозир ҳаракат кардосием, ки ҳамин шаҳри Дубайда намуна писондем, мақулдорӣ кардам. ин солба хостали нав баҳо албатта омада харидорӣ мекунам. дар ин самт ба ӯ 2 фарзанду ҳамсараш кӯмак мерасонад. дигар наздиконаш дар Конибодому шаҳристон аспаи занбурпарварӣ мебошанд. мувофиқи нақшаи рушди тартибдодаашон кӯшиш доранд дар соли оянда шумораи оилаҳои занбурро зиёд карда ҳаҷми содиротро зиёд намоянд. бояд қайд намуд, ки имрӯзҳо асали Тоҷикистон дар бозори ҷаҳонӣ харидори зиёд дорад ва ҳамчун маҳсулоти табиии тоза ҳаргиз муҳлати истифодабариаш намегузарад. қабули барномаҳои давлатӣ аз қабили барномаи барқарорсозӣ ва рушди минбаъдаи соҳаи занбурпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини пешрафти соҳа дар солҳои соҳиби истиқлолӣ заминаи боэътимод гузошт. таҷрибаҳои илмию истеҳсолӣ нишон медиҳанд, ки дар натиҷаи бо занбури асал гардолуд шудани ҳосили пахта, боғот, офтобпараст ва дигар растаниҳо ҳаҷми ҳосилнокии онҳо аз 30 то 50% меафзояд. захираҳои мавҷуд будаи растаниҳои шаҳрдиҳандаи ҷумҳурӣ имконият медиҳанд, ки зиёда аз 800 000 оилаи занбури асал парвариш карда, соли 10-12 000 тонна асал ва ба миқдори зиёд маҳсулоти дигари он истеҳсол карда шавад. Қудратулло Раҳматлоев, Саидулло Раҳимов. Ахбор.